ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Панҷум рақами рейтинги UFC дар вазни сабук Ислам Махачев оиди муҳорибаи Пётр Ян ва Корис Сентхаген прогнози хуча дод. Биён суханҳои Махачевро гӯш мекунем. Ма гуфтаним ки барои Пётр Ян фарқ надорад ки бо кӣ ҷангидан дар кор аст. ӯ чунин ҷанговаре ҳаст ки стили худро дорад ва доимо аз рӯи ҳамон стил меҷангад. Бо ҳамаи рақибони худ ӯ як корро мекунад. Рост дига ма гуфта метавонам ки Корис Сентхаген аз Алҷамин Стерлинг дида хатарноктар аст. малакаҳои ӯ дар стойка аниқ аз малакаҳои Стерлинг дида хатарноктар аст ва ма фикр мекунам ки ин муҳориба дар стойка мегзарад. Сентхаген ҷанговари ҳаматарафа аст ва фикр мекунам ки муҳорибаи конкурентӣ мешавад. Аммо Пётр дар як лаҳзаи муайян ӯро шикаст медиҳад. фикр мекунам ки онҳо ба якдигар зарбазанӣ мекунанд ва баъд Пётр Ян бо фишор ва стили худ пирӯз мешавад, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунам ки ҳам Пётр Ян ва ҳам Ислам Махачев аллакай рӯзи 3 октябр дар турнири UFC 267 баромад мекунанд. рақиби Пётр Ян Корис Сентхаген мешавад, а рақиби Ислам Махачев бошад Дэн Хукер. дӯстон, шумо ба прогноз додаи Ислам Махачев розӣ ҳастед ё ин ки ба фикри шумо Корис Сентхаген Пётр Янро шикаст дода метавонад? метавонед фикротона дар комментария нависед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов оиди чемпиони ташкилоти худ, яъне оиди чемпиони Eagle FC дар вазни нимёна Самандар Муродов фикроша баён кард. биён суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. рости гап, Самандар Муродов дар ҳар як баромади худ маро ҳайрон мекунад. дар ҳар як муҳорибаи худ ӯ андердог буд, аммо ӯ доимо ғолиб шудан мегирифт ва ҳар дафъа маро ҳайрон мекард. ва акнун ҳозир ман мефаҳмам ки ӯ ҷангвари хуб аст ва ӯ бесабаб чемпиони Eagle FC нест. масалан, вақте ки ӯ бо Али Магомедов ҷангид, ма фикр кардам ки ӯ мағлуб мешавад. боз Максим Швец, ма фикр кардам ки ӯ шикаст мехӯрад, аммо ӯ дар ҳар як муҳорибаи худ ба боварӣ ғалаба ба даст меорад ва ман фикр мекунам ки ӯро ояндаи калон интизор аст. ман намедонам ки осеби ӯ то чӣ андоза соз шудааст. не ки мо тайёрем ва мехоҳем ки дар аввали соли меомадагӣ ӯ баромад кунад, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, дар ҳақиқат Самандар Муродов ҷангвари ҳаматарафа сахт аст. ҳам дар гӯштин, ҳам дар стойка ва чӣ хеле ки ҳамамон шоҳид будем, рӯҳан низ ӯ хеле сахт аст ва гуфтанием ки дар ҳақиқат Самандарро ояндаи дурахшон интизор аст. худи шумо бозгашти Самандар Муродовро интизор ҳастен ё не? ва агар ки интизор бошен, пас дар комментария нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чемпиони UFC дар вазни ним вазнин Ян Блахович оиди муҳорибаи навбатии зидди довталаб Гловер Тейшера фикроша баён кард. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. дар ин муҳориба шитобидан дар кор нест, барое ки Тейшера рӯбоҳи пир ва маккор аст. ӯ таҷрибаи калон дорад ва медонад ки чӣ гуна мушкилиҳоро паси сар кунад. зидди ӯ бояд нақшаи Густавсонро истифода бурд. Густавсон лаҳзаи лозимиро интизор шуд ва танҳо дар панҷум раунд ӯро ба нокаут рой кард. нақшаи ман низ ба монанди нақшаи Густавсон мешавад. агар ки Гловер аз зарбаи ма афта, ма шитобида ба ӯ ҳамла намекунам. ма ба ӯ имконият медиҳам ки бархезад ва боз муҳорибаро дар стойка идома диҳем. ма дар доми ӯ намеафтам, баръакс, ма барои домҳои ӯ омода мешам, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Ян Блахович ва Гловер Тейшера аллакай рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 267 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, ин буд навори имрӯза. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.